Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор аст. Ба авиакассаи Шаҳноза занг занед. Марҳамат, рақамҳои WhatsApp. Ногуфта намонад, билетҳо арзон ва боваринок аст. Бобоҷон, охай чӣ шиштае? Бираҳо нав корейскиро болоро тоза кӯ. Мешина. Биё ака, биё, биё, марҳамат. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, биё. Саломатиё то хуба ака. Тенҷи, бахшиш дастом ҷазира. Раҳмат. Сози, марҳамат ака, тамошо кун. Магазини хушрӯ дошти ку? Оҳо. Э, великоро би. И чанд пуля великотон? Ака, нархошон акаҷон ҳар хелай. Масалан, мо корейский ҳам дорем, американский ҳам дорем. О, хаям чанд ҳаму дорем. Германский ҳам дорем? Германский ҳам дорем, акаҷон. Чанд пуля нархошон? Хай 3000 ам аст, 5000 ам аст, 7000 ам аст. Та чӣ хел дар кор ака? Акаҷон, ягон арзонтар надорем? Арзонтар? О, нархи арзон. Арзонтар дорем, биё бирем инҷа. Ина ака, германскиоши тараф дай, корейскиши тараф дай, ана арзонаш нав дурун дай, акаҷон. Ҳо, ҳо, биё инҷа. Ин акаҷон, биё, ина инҷа да великҳои корейский ҳам дорем, арзонам ҳастай. Ин ака, ай ҳама арзонаш инами, ака. Ай ҳама арзон ами? Ай ҳама арзонаш инами 2000 сомон. 2000 сомон? Ай ҳама қиматаш то чанд пулай? То 15000. Ву, 15000 сомон? Вай мошинай? Э, не, ай мошина хубай. Ин ака, хай арзон гуфти, арзонаш инами корейский. Ай ҳама арзон ами ай? О, 2000 сомон. Акаҷон, намеша ки амира рости гап зурум намереса, дута қимати баъд ҳами якним тада намеша бигирам? Чанд тада? 1500. 1500? Ҳе ака, уша мегумуд қимат меги, уша мегумуд арзон меги, арзон, арзон. Э, бира маҷада савдо кадеса мат. Бира. Надорум. Бира уса ба амети ма клетер мат. Акаҷон, надорум, ман худи қишлоқ омадам. Надор, э, ан бачада. Э, ака, э, биё, дилам сӯх, иҷа биё. Иҷа биё. Биё иҷа. Чанд сум дорӣ? Биё, ҳам нарх наметум та. Ака, ҳам нарх гӯри ҳами 1500 метум. Э, не, 1500 намешавад. Худи қишлоқ омадам. Гӯш кун мара, хай. Биё, як кор мекунем. Хай, надорум гуфтӣ, рости гап, як кам-кам дилам барот сӯхт. Як саволот метум, агар ҳами саволи мара ҷавоб дода бутонӣ, ин ҳами велик оши ҷону чава туҳфа. Ву! Як савол мети, агар ман бидонам, ҳамин велик мада туҳфа. Оши ҷону чава бепул. Бепул биги брат. Майли, майли, ку гап зан. Савола гӯш кун. Аз модари ману ман не. Чӣ хел? Савол, аз модари ману ман не. Кияй модам? Кияй? Оз я минут, я минут. Рости гап, ман ҳамиро медонистам. Ман ҳамиро медонистам. Дар ҳамин нуки замонам омадесаю, наметавонам гуфта. Ҳоли мера меом, ҳоли меом. Аз модари ману осоне, осона. Фаҳмидам, фаҳмидам. Аз модари ману ман не. Ман не. Ҳоли як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Ман не, аз модари ману. Наёфтӣ? Э, рости гап, ака, наёфтам. Наёфтӣ, я? Не. Хай, наёфтӣ, гӯш ки савол ҷавоб шам. Э, осон буде, осон набоша, инами туҳфа мегирифтӣ, мерафтӣ. Хай, наёфтам, ҳамин фикр кардам, ака, дар калам назан. Нигоҳ ки чӣ мешава ҷавобош. Яке аз модари ману ман не, баро додари ма охи. И додари ту? Хай, ака, ина биё, 1500 неу, 1700 нархи худаш биги бираша, майлиш, хай. Мешава? Э, ака, гуфтум ку надорам. Ҳаму 1700 гуфтум ку, савола ҷавоб дода натони, 1700 дад. Хай, ака, ҳами якним та бите бирам, ака, бор барака. Хай, биё, биги бираш. Меша, ака? Мешава, мешава, биги як, хай, биги. Саволам надодиси, бо хай барот осон кардам, саволам нафаҳмидӣ. Ту ақаллан мана як бор занг намезанӣ ки э, оташе, ҳами бача Душанбе рафтеса, шаҳр мерава, велихарӣ мерава. Ман иҷозат медодам, баънам ки ҷавоб медодӣ, бачара мерафт охи. Ҳами велик чо када, ин ҳами чо када буд, ухе каҷалае нестай ку охи, ҳамира мешид ку сод мекардем, мечазмондем, каҷала нестай ку. Мардак ҳами диска каҷала шидага, дига ҷои ҳамира ҳайкна. О, чанд хае каҷала ки боша, чени ту каҷала нестай ку. Бояд гап ша, биё гап зана. Бояд гап ша, гап зана. На 4 сум, 5 сум ҷамъ мекунем ки як қопча орда, як гандума, як кормуна букунем. Инами бо мегири, бо бача ҳавас дорад, бача бояд велик бира. Ӯ ту дар қишлоқ нестай, ӯ Душанбе ай. Саат фикр мекунам. Я раҳай рӯҳай одамия гуфта намешава. Э, мардаке нагуфтай ки мошинам бихар, вели гуфта, ҳеҷ коно мекуна охи. Гапи хита сир мекунӣ, мегарди, ҳеҷ коно мекуна. Ассалому алайкум, отаҷон. Ассалому алайкум, очиҷон. Ассалом, ассалом. Нағзе? Ай киҷо омадӣ? Ай Душанбе охи, ай велихарӣ. Кира пурсидӣ? Кира пурсидӣ рафти Душанбе? Кира пурсидӣ? Очума. Ҳа? Очума. Очама. Ма тура чанд бор гуфтам бе иҷозати ма потай дайдат берун намон, ҳа? Бо ҳам кората сар кардӣ. Душанбе хонаи очатай. Ҳа? Я техника, я мошина. Ҳоли гандума чида бурдӣ? Нав 2 сум 3 сум ҷамъ мекунам ки як қопча гандумат бигирам, фикри ши камтар кунам. Бо хесаи вели хайр рафта нопурсида мара. И чӣ нописандия? Ҳа? Чӣ нописандия? Фақат шумо маро ҷамъ мекун. Я бор Душанбе бирем, Душанбе чӣ хел зебо шуда, хушрӯ шуда, тараққиёт ба пеш, ҳамқа пеш рафта. Ира чанд сум харидӣ? 1.5 та. Ҳа? 1.5 ҳазор. Воҳ! 1.5 та? О, охай чӣ бо меган отола? Ҳамин великам 1.5 ҳазор додунӣ набуд. Як сувол дод, гуфт агар ҳамин суоли моро ҷавоб дода битонӣ, ҳамин велик падарка. Биги бира. Агар натонӣ, хай майли ҳамун нархи худаш 1.5 та метум та. Баъд ту чӣ кардӣ? Савола донистӣ? Не, ҳамин фикр кардам, ҳамин фикр кардам, дар калам неомад, надонистум. Э, бесаводе, бесаводе, сини отар нарафта, эда сини отар нарафта, ба савол охи. Чӣ буда ю савол бо охи? Савол? Савол ҳаме ки ай модари ману ман не, кияй ҳами? Аз модари ману ман не, а? Ҳо, ота, ай модари ману ман не. Ку худат бугӯ кияй? Аз модари ману ман не. Ман наёфтум, бачаҷон. Ку гап зан, кӣ буда? Кӣ буда? Додари великфурӯш. Мегум Саъдӣ, унам ҷо ошхона буд? Поёнда? Ошхона буд. Бӯи шашлик, бӯи шашлик биромаде. Маъқул шид? О, маъқулм шид. Хайр, рафтем, агине як бори дига пеш мегзарем.